толорҳои ҳусн дар вақти пандемия чӣ хел фаъолият мекунанд? Бо мақсади шиносӣ аз фаъолияти толорҳои ҳусн дар шаҳри Хуҷанд ситоди махсус ки дар ҳайати он намояндагони шӯъбаи корбозанони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, шӯъбаи корбозанони кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократияи Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати меҳнат дар шаҳри Хуҷанд шомиланд рейд баргузор шуд. Зимни он корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда оқибати риоя накардани қоидаҳои беҳдоштиро ба мизоҷон ва кормандони толор фаҳмонида доданд. дар 4 кошонаи ҳусн рейд гузарондем. ман хавфи панҷшавии бемории сироятии коронавирусро ҳамчун духтури санитарӣ надидам, чунки дар байни одамон масофаро риоя карда истоданд, маҳлулҳои безараркунандаро истода бурда истоданд. дар ҳамаи онҳо оиди пешгирӣ маҳлулҳои антисептикиро дидем. эҳтимолияти хавф дар кошонаи ҳусн ман дар имрӯза рейд надидам. дар вақти гузаронидани рейд масъулон аз толори ҳусн бо номи ГСУ дидан карданд. дар ин ҷо бо истифода аз маҳлулҳои антисептикӣ ва риояи масофа хизматрасонӣ ба пеш монда шудааст. истифодаи асбоб дар вақти рангубори мӯй ва дигар хизматрасониҳо як карата буда ҳамарӯза толорро бо хлор тоза мекунанд. кормандон пеш аз ҳама ба саломатии хеш ва мизоҷони худ аҳамият дода аз субҳ қабл аз оғози кор бо поккорӣ машғул мешаванд. мо ҳамин аз саҳар омада ҷои коромонро аввал тоза карда безарар гардонида сони оғоз мекунем коромонро. клиентҳо агар дарод якун ҳамун ниқобашон ба аҳамият дода барои мизоҷон ҳар якта сачоқҳо отдельно мешаванд. баъди ҳар якта клиент безарар гардонӣ мешавад. сачоқҳо захираи сачоқҳомо ҳаст бисёр. ин гуна рейдҳо баъди расман эълон шудани коронавирус дар кишвар ҳамешагӣ гузаронида мешавад. мақсад паст шудани сатҳи сироятёбӣ ва солимии ҷомеа мебошад. ба як толори ҳусн дар як рӯз даҳҳо бонувон барои ороиш меоянд. хусусан баъди иҷозат шудан барои гузаронидани тӯи маъракаҳо шумораи ташрифоварандагон афзоиш ёфтааст. дубора барои фаъолияти кошонаҳои ҳусн аз моҳи июн иҷозат шуд, танҳо дар мавриде ки ба тамоми қоидаҳои санитарӣ риоя карда шавад. ин рейдҳоро мо ҳамарӯза дар ҳамаи массаҳо гузаронда истодем. дар кӯчаҳо, дар ҷойҳои ва серодам мегузаронем. дар он ҷо варақаҳо тақсим мекунем. ин хел чорабиниҳо, ин хел корҳои фаҳмондадиҳӣ, пешгирии беморӣ бо усули хона ба хона дар кумити маҳаллаҳо ҳам гузаронида шудааст. дар оянда дар бозору массаҳо гузаронида мешавад. давоми ҳафтаи равон дар нақша ҳаст ки дар дигар марказҳои хизматрасонии шаҳри Хуҷанд ҷиҳати иҷрои супоришу қарорҳои дахлдор дар вақти фаъолият санҷида шавад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.